زیبا وطن دارم گلزاری گلی شادی در هر قدمش بارم آزادی و آبادی. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман давоми чанд соли баргузорӣ воқеан ҳам чеҳраҳои навро рӯи саҳнаи касбӣ овард ва имсол дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо довталабон барои иштирок дар ин озмун ба маротиб зиёд гардидаанд. ҳайати ҳакамон барои муайян намудани беҳтаринҳо ва ба даври навбатӣ рохат додан дар ноҳияи балҷувон ҳунару маҳорати навозандагию овозхонӣ беш аз 30 нафар довталабонро баҳогузорӣ карданд. من در آزمون تاجیکستان و تنظیم اشتراک کردم. در نمایش آوازخوانی اشتراک کردم. سرود سروری ما را خواندم. باور دارم که به دور دیگر راه خط میگیرم. ба гуфти ҳайати ҳакамон дар озмуни имсола бештар ҷавонону наврасон иштирок намуда истодаанд. омодагии иштирокчиён нисбат ба иштирокчиёни солҳои пешин хубтар аст ва суруду оҳангҳое ки иҷро мекунанд ҷавобгӯ ба талаботи озмун мебошад. аз ноҳияи балҷувон 14 нафар ба даври дигар рохат гирифтаанд ва то оғози даври навбатӣ мебояд омодагии ҷиддӣ гиранд, зеро дар даври вилоятӣ рақибонашон ҳунарманду бомаҳораттаранд. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Балҷувон барои барномаи Навид.